Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Муҳтарам вазирон ва раисон, ман имрӯз шуморо махсусан через онлайн, яъне ҷамъ кардан, медонед ки карантин, коронавирус, ман шаҳр нест, ҳами шумо дар гирарум ҷамъ карда шумо ҳа карашинам. Ана мехел мақсади аввал помощи Тоҷикистон ба Россия. Чӣ помощ? Помощ ин ки 18 вагон сиалав, 25 вагон чикури, 25 вагон ҳазориспан аз тарафи фонди президент, махсусан фонди президенти Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон испанро гирифта дар метроҳо дудғалабо кунекиями кӯрактаман шавад дар сентр. Ин минояд дар ҷоҳое ки коронавирус бисёра вабше бисёра дуд кунед, натарсед, дуд кунед, метавонед дар заводҳо сӯзонед, дуди баланд, дудғалабод кунед. ин касала мо бояд решакан кунем, решакан. Ман Тоҷикистон бисёр мерам, тарафҳои Ҳисор мерам, дари Алмосӣ мерам, ачҳои Фасон, лавои дарё дам мегирем. برای چی توجیکستان کسل نیست، برای که هوای تازه داره، برای که توجیکا کسل زدگیرن، توجیکا وابشه چی نمیکنن. من به شما توصیه میکنم که توجیکستان روید، هوای تازه داره، دائمی کرانتین نیکیم، ولی توجیکا گرانیسوش محکمه شما را هم نمیتیه. خیلی گفتم ده منم خیلی وزیر ایمینوی تو دمیگم که مسکوا تحت نظارت خود қатъӣ бояд карантин то муҳлати будагиш давом ёбад. Ягон кас ягон ҷо наравад, оликҳои бачаҳоро пешакӣ додан дар кор, магазинҳо фақат кор кунанд, аптекаҳо дигар ҷо. фаҳмиди вазир? сари калат ба хок чашмат малах нигоҳ кардаси. ман ҳар яки шумо бо ай кабинетотон ки ҳамин заҳмат кашиди пеши ман набиёед.